сокинони як бинои навсохти 14-қабатӣ дар маҳаллаи Зарафшони шаҳри Душанбе аз он шикоят доранд, ки 7 сол ба ин су дар он бино зиндагӣ доранд, аммо ин бино мисле ки вуҷуд надорад. биноро ширкати сохтмонии Комил 2010 марбут ба фарзанди Бег Сабур, раиси хадамоти алоқа дар соли 2013 бунёд кардааст. аммо ин бино на рақам дорад ва на дар ҷое сабт шудааст. хона камбудиҳои зиёд дорад, камбудиҳош буд кардагӣ нестанд. масалан майдончаи кӯдакон нест дар ин ҷо, теплотрасса гузарондагӣ нест дар ин хонаҳо, биноҳо тамоман обод шудагӣ нестанд дарунаш. як бор дарояд комиссия қабул накард. чанд бор мо ҳукумати шаҳр ба муроҷиат кардем, лекин мутаассифона натиҷа надод. аз комиссияи давлатӣ нагузаштани он бино дар маҳаллаи Зарафшон ба сокинони ин баландманзил дардисарҳои зиёдеро эҷод кардааст. Вот недавно случай был, мама заболела. чанде пеш ҳолате шуд модарам касал шуданд. мошини ёрии таъҷилиро даъват кардем. ёрии таъҷилӣ бо навигатор ҳам натавонист хонаи моро пайдо кунад. маҷбур шудем минтақаи ҷойгиршавиашро фаҳмонем, ки наздики дарвозаи ҳисор ва ба ин монанд. И так далее, тому подобное. бинои баландманзиле ки ҳамагӣ чанд сол пеш бунёд шудааст ба харобшавӣ шурӯъ кардааст. таххонаи бино пур аз об аст. 7 сол шудаем, мо гуҷое мерем, иҷода пул метем, хидмона хайда мемонем, айқайд 3 рӯз мемонам, бо мегиран, мо бо 240-250 дига мемонем, справка дар кор мешавам, мо жӯё надорем. мақомоти шаҳрдории Душанбе мегӯяд аз мушкили сокинони бинои баландманзил дар маҳаллаи Зарафшон огаҳанд. мушкили аслӣ он аст, ки ширкати сохтмонӣ дар бунёди манзил камбудиҳои зиёд дорад ва бо ин сабаб комиссиони давлатӣ он биноро қабул накардааст. соҳиб мулко худшон медонам на рабочий комиссия кардагия на госкомиссия бигана мо касе ки корхонашон биган биёя рабочий комиссия мегузаронад наму ноҳияда ва миёянд қарори шаҳр меша госкомиссия меша ба мераванд аъзои комиссия имзо. талоши мо барои пайдо кардани масъулони ширкати Комил 2010 бенатиҷа буд, аммо сокинон мегӯянд ҳар бор ба ин ширкат барои бартараф кардани камбудӣ ва аз қайди давлатӣ гузаронидан муроҷиат мекардаанд, танҳо ваъдаи хушк ба даст меоваранд.